Салом алейкум бародарон ва подписчикони канали Play TG. Бародаро саволи бисёр доданд, дар ҳама ҷо мебинем ҳамин саволҳоро метиҳанд ки чӣ хеле ту пул кор кардан дар кора. Бародаро ҳози мо ҳамин як-ду каме маълумот, сирру асророе ки худмон медонем, шумо дар ҳози камтар маълумот медиҳем ва шумо аз рӯи ҳамон маълумотҳои мо кор кунед ва ҳамаш мешавад. Бародарои азиз, ҳози мо чанд тарзи дар YouTube пул кор карданаш аз чанд тарзша мегӯм шумода, яъне ки ҳози чанд тарзи пулкоркунӣ мавҷуда дар YouTube. Мисол ҳастай ба ҳамун худаш партнёркаи ҳамун AdSense, яъни YouTube худаш бо ҳастай медиасетҳо, дигар партнёрко мисол Era, VCP ва дигар партнёрко, ва мо бисёртар ҳамин партнёркаи YouTube қати истифода мекунем. Агар ҳамун канале ки монетизатсия дошта боша каналмо, мо ҳамун партнёркаи YouTube бисёртар истифода мебарем, барое ки камтар беҳтаринаю камтар осонтара. Мисол ҳози мо ҳисоб кардем, барои YouTube барои 1000 просмотр $1 медодад. Барои шаҳрҳое ки бо забони русӣ, яъне ки YouTube русӣ, YouTube ки барои шахсони ба забони русӣ гап мезананд, 1000 просмотрда $1 медодад. Барои одамое ки бо забони англисӣ ва барои Амрико, Англия ва дигар шаҳрҳои хориҷа мекунад, YouTube дар 1000 просмотр мумкин $4 метиҳад. Барои он ки рекламаҳои ваё бисёртара назар ба рекламаҳои ҳамин каналҳои урусӣ, контентҳои урусӣ. Барои ҳамин агар кӯшиш кунед бародаро шумо забони англиситон хуб боша, каналҳотона ба забони англисӣ кунед ва каналҳои беҳтарин. ин ҳамин якум қоидаи ҳастад ки бисёртар пул кор кардан аз YouTube, яъне ки бо забони англисӣ бисёртар видеоро кардан дар кора. Баъд бародаро партнёркое ки чихе мо медонем Air ва дигар, агар фикри моро гӯш кунед, ба фикри ман ин партнёркоро подключат накунед, барое ки ин беғарза проценти AdSense бо проценти хича дора ин партнёрка ва он қадар фоидаоварш чӣ надора, оқа фоида надора. Ҳамин як фоидаш дар чие ки мисол мо дар YouTube метонем ай $100 ҳамон AdSense худаш $100 зиёд шава, баъд мо сума гирифта метонем. Аммо дар партнёрка мо фарқ нест, $20 $30. ҳамин як плюсаш ҳамин ки ҳамин хеле плюс дорад. Дигар пулаш кам кор мекунад, яъне ки бисёри фоизша қариб ҳамун партнёрка мегирад ва ками фоизша шумода метиҳад. Барои ҳамун мо шумода тавсия намедиҳем ки ҳамин медиасет, ҳамин партнёркаи дигар истифода барем. Дигар тарзи пулкоркунӣ ай реклама ҳамие ки бародарои азиз, яъне ки ба воситаи контентҳое ки чӣ хеле контент шумо мекунед. Контент маънош ки канал, не мисол канали Prikol TG, канали мо мисол аллакай 29183 подписчик дора. Бародаро ячи шумода мегӯм ки вақте ки шумо канал месозен, аввал тематикаи ҳамун канала нигоҳ кунед ки тематикаи шумо чӣ хеле мешавад ва тематикаи шумо дар бораи чӣ мешавад ва ҳамун тематикаи шумо мухлис оё ҳамун бинандаи хича дора ки шумо да подписатсия мекунанд барои ҳамун контентон. Барои ҳамун аввал мақсад монед, баъд метавонед шумо канал викунед. Ва қоидаи YouTube али шидагиам медонед ҳаматон ки то 1000 подписчику 4000 просмотр нагирӣ, ту наметавонӣ ки монетизатсията гирён кунӣ. Барои ҳамун бародаро канали мо ки канали Prikol TG авторски видеоро мо мепартоем, ҳамун сабаб канали мо монетизатсия надорад ва ман шумода наметавонам нишон дидим ки чтобы шумо бинед ки ҳамин канали мо чӣ хеле тарзи пул кор кардан, яъне ки ин канали мо монетизатсияш гирён нест. Не ҳамаи видео содержит материалы, защищенные авторским правом. Яъне ки мо наметавонем ин видеоро монетизатсия монем, яъне бо хайна медроем бо хитон бинен, бо нагӯем ки ака шумо хеле ухали дорен. ин видео мо пул кор карда наметавонем. Ва бародарои азиз, тарзи
дуюми пулкоркунӣ аз ютуб ҳамае ки шумо вақте ки канали шумо машҳур мешавад шумо метавонед дигар мисол бародарое ки фирма доранд ягон транспортни компания доранд ягон чи доранд аз ҳамо истифода барена яъне ки метавонед як кам тарак даход барои каналтона бикунед яъне ки дигар чизора реклама кардан шарт нест як транспорт я чизе ки боша набоша шумо метавонед ба воситаи ҳамин тарз яъне ки реклама дар дурини ҳамо видео метавонед чӣ кунед пул кор кунед. тарзи дигараш яъне ки рекламаҳои ҳозир мавҷуд ҳастанд оверлей мегӯянд шуна ин рекламаҳои редкиянд мисол бародарое ҳастанд ки хеле рекламаҳоро шумо да метавонанд битиҳанд ва ҳаму одаморо шумо метавонед хитон дар интернет биёвед ҳаму дар чанд ҷоҳо метавонед ёбед ва ё ҳам рекламаҳои хичона доранд тарзи оверлей дар интернет биковед ҳам хеле тарзи реклама бародарое ки канал доранд метавонанд оверлея часпонанд дар каналшону ва дальши кор кардан гиранд мумкин ваям каме ҳам бошад акуқа бисёр не каме ҳам бошад мумкин ба шумо ягон фоида биёрад. барои он бародаро аввалан шумо бояд контенти хуб дошта бошед яъне ки качествои видеотон хуб боша монтажа ҳатман ба компютеру ба дигар воситаҳое ки монтаж мешавад ҳамон вақти кунед ба телефон накунед монтаж ҳатман ба компютер кунед барои он ки хоҳем ки агар качество ҳамун сатҳи баланда боша барои ҳамун ба компютер истифода барем ва пулкоркуниам дар ютуб яъне ки аҳамияти як чиро ки барои дар ютуб пул кор кардан вақти бисёр сарф мешавад ва дар як моҳ мумкин шумо дар як моҳ не мумкин дар 3 моҳ мумкин шумо ба $1100 мекунед намекунед барои ҳамун пешак канала ҳуй кардан як фикр кунед ки оё шумо метавонед аюдаи ҳамин кор баромадан барои ҳамун бародаро ҳамавақт ба пеш каналҳои хуб ҳуй кунед каналҳое ки фоидаовар боша каналҳое ки фоида надошта боша каналҳое ки ҳамаи кора кардагӣ боша хеле канал накунед каналҳои фоидаовар контенти качественӣ моли качественӣ кишид ҳам пул мешавад ҳам подписчик ҳам айчи мешавад. барои он бародаро ҳастанд бародарои каналашона хичон дар комментария реклама мекунанд яъне ки ба ин восита намешавад айчи фақат контенти хуб дар кора ва монетизатсиярам худаш пайдо мешавад. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. ин буд қатъи шумо канали Play TG. дигар видеоро интизор шавед. чӣ саволе дорен дар бораи чизе ки маълумот надорен мо да савол тем ӯ саволҳои шуморо ҷавоб метиҳем. подписатсия кунед колокольчика ҷиқен ҳатман барое ки ҳама ҳамун хабарҳое ки мо да шумо мепартоем ҳама вақт шутоби шумо бинед. саломат бошед. канали Play TG.